سلام علیکم. سلام علیکم. همه کسا خوبه اینجا اینا نگه ما مسکو اومده. اگه بیگ بایا بیگ تا اکسکاواتر بور کرده اینا نگه. Şerina Burkun Şerina Harib ekskavator bağlantı risk tormuzdur. ассалому алайкум ба ҳамаи тамошобинони канали Акай Зоиҷон. Ина мо як групп бачаҳое ки барои праваи трактористӣ гирифтан омада будем. Ҳамамон ба муваффақият экзаменҳоро супордем. Ина соҳиби праваам иншоалло мешем. Ина бачаҳое ки омада буданд дар инҷа. Шумо яктатон гап зинед. Шуморо ки тавсия дод барои ба инҷа биёед? Салом алейкум бародаро. Ҳама каса созен хубин. Ман ҷумабои Ақимсангир ба дастгирии Акай Зоир права даст бурдем. Рӯз экзаменони ҳамаш тен ба хубӣ гузаштад. Миёна як факир накирд. Ин маводои чия? Права. Азо раҳмат кардон Акай Зоир зинда бошӣ. Аз замин то осмон миннатдор. Аллоҳ баракатат ки ака. Зинда бошӣ. Саломат бошед, зинда бошед. Акай снатло шумо Зоишо ба пеш. Ҷера дига гап нест. зинда бошед. Фақат ба пеш. ҳай касоне ки хоҳишманди гирифтани бу ҳам право ҳастанд ба Акай Зоиршо муроҷиат кунанд. Иншоалло ба ҳамаи автобус бепул ай Москва то ҳамиҷа овард ина айҷа мегира мебара. мо ҳам инадогӯи худмона ба шумо мерасонем. Тансият сиҳатманд бошед. Аллоҳ нигаҳбонтон. Акай Маҳмуд шогирд ҷадиде чӣ хел кора ёд гирифтааст? Шогирд ҷадида шогирд